Ассалому алайкум дӯстони азиз, ассалому алайкум ба кулли тамошобинон ва ба кулли обуначиёни канали Дубай ТЖ. Умедворам ки ҳама каса бародарҷонон созен хубен. Бахшиши зиёд дӯстони азиз ки тӯли чанд рӯз меша дар канал видеои нав нест. Бисёри бародаро пурсидани Радноҷон ягон видеои нав кун ва бисёр саволо шидагия дар ин байн. Нашуд кор, нашуд ресои Дубай, нашуд ресои Дубай Душанбе, ресои Дубай Москва. Хая гала саволо шидагия ва ҳами бегah ма тасмим гирифтем ки як видеояки кӯтоҳ бикунам ба ин саволои бародаро ҷавоб гардонам. Хуш бародарҷоно, то ахири видеонавор тамошо кунен, моро дастгирӣ кунен, лайк монен, обуна шавен, видеои моро поделитса кунен. Аввал сар мекунем ресои Дубай Душанбе. ресои Дубай Душанберо бародарҷоно сар додагӣ ҳастанд официал, на тӯли як моҳ мешавад, якним моҳ мешавад, ҳар ҳафта сериси аст. тоҷико рафта омадестанд аз тарафи Душанбе ҳам тоҷико ҳам хеле зиёд омадестанд. не ки ҳамаш ба хотири кор намеоянд, бисёраш бизнесмена як турист меояд тамошо мекунад мерава. Лекин кор дани время пайдо кардан дар Дубай камтар мушкил шидагия аз сабаби анами карантин, аз сабаби анами вирус. Ина чӣ хеле ки мебинем, оли ама маска медозу мегардим. Карантин парантин ҳама чиза дар Дубай сар додагӣ ҳастанд, ягон чи карантин нестай. Лекин бемаска агар бигарди штраф мекунанд. кор дар Дубай бародарҷоно қинай пайдо кардан ва только через онлайн кор меёбӣ. CV тайёр мекунӣ, ами резюме дар сайтҳои кори ами Дубай мепартоӣ. ам резюме таки дидан, CV таки дидан, қатъи алоқа ки биромадан, тақдир насибид ки боша, хай қатъи алоқа мебуранд, нашуд кор қатъи чақчақ мекунанд, фарёдот мекунанд. интервю меспурӣ, аз интервю ки соқ саломат ки гузашти, баъдан дар кор қабулет мекунанд. ва бародарое ки нашуд стройка савол метаҳанд, бародарҷоно дами стройкаи Дубай тоқат намекунем. Да таво ҳавош гарма ки ҳозир соат 12 мешавад, ман арақ кардагимам беринда, арақ кардагимам, ҳаво гарма. бисёри бародаро ҳами стройка медонам, бародаро забона намедонен, мақсад намедонен англисӣ ва арабира, ами фақат стройка савол метен. стройка кор кардан бародаро қинай дар Дубай. ман худам кор кардагиам, медонам, хамис таъриф намекунам худам бародаро, ман худам стройка дар ҳамин Дубай кор кардагиам. стройка нева мақсад дар ҳамин ҳавои гарм кор кардагиам, ма дар берун как ҳамин стройка барин тоқат намекунӣ. да таво ҳавош гарма ки тоқат намекунӣ. ба ман шавкор гузаштам, шавкор мекардам, ин сабабе ки рӯзона фақат ҳаво гармай, тоқат намекунӣ. шабона гузаштагӣ будам, шаб кор мекардам. стройкада бисёриҳо тоқат кардан наметавонанд, ҳаво гармай, дар ҳавои гарм тоқат намекунанд бародаро. касал шидагиянд чанд касо ҳавои гарм тоқат намекунанд бародарҷоно. мара савол метавонед ки ягон кор биё, стройка, кафелзанӣ ва дига коро мегӯянд. хай кафелзанӣ бошад, мумкин бародарҷоно хай тоқат кунед кафелзанӣ дар мақсад дига корои хеле дом бардоштан хеле чизода қинай ҳавои гарм да. хай иншалло ман мепурсам кафелзанӣ ва ягон краска праска ва хеле шифане соз кардан, ягон дар пар хеле чизора соз кардан да. хай мепурсам, барое ки хеле коро фақат дарини хонао да, дарини домода, берунда нестай. бас бародарое ки савол метавонанд ки ман забони англисиро медонам, чӣ хел кор пайдо кунам, чӣ хел Дубай бирам. бародарҷоно шумо сабр кунед, наёен Дубай. Дубай наёен ки мақсад чӣ хела ман гуфтам тона ки кор ёфтан қинай. сабр кунед то ҳами соли нав бигзара, 2021 бидроя, то чанде ки турист дар ҳами Дубай ки зиёд кишид, ҳамон қадар корам зиёд мешавад. бе турист Дубай ҳичияй, Дубай нол мешавад бе турист. барои ин бародарҷоно сабр кунед, тоқат кунед, дар ҷой ҳастен, мақсад бо ҳамин забони англисиро иловагӣ хондан бигирен,
забонтона мақсад сахт кунед ами забони англисиро хуш ва как биомӯзен баъд аз соли нав биёен иншаалло мешидаги сагон корубор ва рейсҳои Дубай Москва бародаро Дубай Москва ман чанд касоро пурсидам чанд касоро савол додам ҳами як ҷавоб ама гирифтагиам тамом ки толка гражданствои Россия омада рафта метавонад только гражданствои Россия ай Россия метавонад ки Дубай биёя брава рейсошаш сар додагӣ ҳастанд ба фикрам ҳар ҳафта рейс аст Украина меоянд мерава аз Истанбулан меоянд мераванд бисёри давлатҳоро рейсошона сар додагӣ ҳастанд ҳар рӯз мақсад рейсҳоро сар додеса ҳами Дубай туристо шукронаи худоям Дубай дахай зиёд шидесанд чӣ хеле гуфтем бародарҷоно то чанде ки туристо дар ҳами Дубай зиёд шаванд ҳамон қадар корубор дар Дубай соз мешавад мақсад агар барои тамошо бигӯем бародаро мақсад дамгирӣ бигӯем ё ки как турист омадани бошем дар Дубай ма дар хизмати шумоем бародаро номерои ватсапи ма дар опсияни ҳами видео ҳастай метавонед дар алоқа бироед ма визатонам мекушам биёед мақсад қатитонам мегардам ҳар рӯз тамошо бигӯем тамошо ки ҷое бигӯем тамошо мекунем лекин нашод кор бародарҷоно ма шуморо ваъда наметем ки биёед дар Дубай ҳастай кор аниқ ҳастай ма шуморо ҳеҷ чиза ваъда наметем бародаро барое ки ҳамиҷа ҳаст ҳам чизеро ки ман ба чашмам дидестам ҳами Дубайда ҳамун чиза ма шуморо гуфтестам бародаро сабр кунем то моҳои январ феврала баъд биёен насиб мешидагис кор хай агар биёен хе ягон бизнес ҳайқафош бишен агар биёен ягон бизнес ҳайқафош бишен мақсад хай ҷамо мефаҳмонем шуморо мақсад чӣ хеле бизнес кардан дар кор чӣ кор кардан дар кор нашуд мошин любой чи дилит бихоҳад ки барои бизнес кардан ҳамин чиза ма раҳошона нишонтон метавонам барое ки агар ма видео қати гап занам шумо намефаҳмед то мақсад аз пеши ма гап назанам ба чашмтон набинед намефаҳмед ихе барои ягон бизнес бигӯед агар ҳаста инсоное ки бизнес мекунанд ҳар ҳафта серисияи Дубай душанбе бовар кун ҳамаш ҳамин бизнесменоанд меоянд ҳамин материал шарф абая ҳамин телефон мошина ям хеле чизо мезананд мераванд нашуд кор бародарҷоно гуфтамтона кор дар Дубай дани время систай рейсора сар додагиан рейсои Дубай душанбера официална ва ҳама хеоз як гап чап омадеса ки аз рӯзи 15 ё 20 октябр метавонанд ки дига мигрантҳо ҳам яъне дига миллатҳо ҳам аз Русия Дубай биёянд хуш мақсад ҳам бародаро чӣ саволе ки дода буданд ҳамин чизеро ки медонистам дар ин саволаам бародаро ҷавоб гардондам ва бисёри бародаро нашуд ҳамун конкурс савол додест ҳамара ки ҳамун конкурс чӣ шид бу конкурс бародарҷоно ҳастай мешавад конкурс ҳама отказ кардагӣ нестем мошин пӯшин ҳама чи ҳастай просто чихелгун видео просмотри кам гирифт он қадар бародарам билет нахаридан худо хоста бошад мо ҳозир чақчақ кардагием канала як бори дигар реклама кунанд подписчикоша бихезанд бародаро ҳамин конкурсамо ташкил мекунем аз нав кадоме ки аз мо билет харид бародаро ки аз ҳамин Дубай будан мо билет харидагианд дар Тоҷикистон будан дар Россия будан билет харидагианд сабр кунем бародарҷоно ҳамин 3-4 рӯз пас видеои конкурс мепартом кадоме ки ҳама билет харидагиай ва ё дига сум намегзаронанд билетошона ман истагим ҳастанд мақсад чӣ ният дорем ҳамин конкурси мо дар 4 нафара путёвка метаҳем ки 3 моҳа виза мекушоем билети туда обратнаш мегирем полни 3 моҳ дар ҳамин Дубай чӣ расходе мешаванд ҳамаша худмон ба гардан мегирем якта мошин насиб боли то мо видео конкурса мекунем ки iPhone 12 мебурад дар Дубай мемонем хай 10 iPhone 12 10 таи дигар ин Samsung
S20 чия ультра S20 ультра меган ё нав бромадагиян ки гарени телефонои фасона нархиш дар Дубай қариб $1,500 ами $1,200-1300 ами Samsung S20 ультра насиб то мо видео конкурс ҳам мекунем ки iPhone 12 ҳам дар Дубай мебура iPhone 12 мемонем дар конкурс я 5 та мошин мемонем ва 4 нафари дигара мо худмон 3 моҳа виза мекушем билети ту давра намегирем 3 моҳ дар Дубай чӣ расходе ки мешавад ҳама расходҳоро мо худмон мекунем. Зинда бошем бародарҷоно. Ягон саволи дигар дошта бошед номерои ман дар описание ҳастай. бачаҳакҳои ғариб худтон эҳтиёт кунем. дар паноҳи худо бошем. худо нигаҳбон.